عليكم ورحمة الله وبركاته. خوش آمدین تماشابینان عزیز به کانال ما. امروز همو پیروگی وارینی دور تیار میکنم. تماشا کنین ریسپتش خطی چخه میبویا. ما در کورا یک ستکان روغانی نمخلی علینا ایمه هزی علینا چخه لیکی داشته باشین وارینی بولوش دا اور در کورای سودا در کورای داشته باشین از رخلی تیل اندازین هزی من ندارم سودا می اندازم. دو دونه تخم در کورای یک پیوله شکر تماشا کنین چخه اور دا گرامشا گفته نمیتونم برای که ما همیخه نگو کده با چشمی اندازم سختی بد نمیکنیم که امو پیسوچنی تستمون سخت میبیوی پیروگمون تماشا کنین با ما خیلی تماشا بینونی عزیز همه کروشکوشا میگیریم تقسیم میکنیم در همه جوش یخل شوه دخوفکه در حرارت 180 گرادوس میمونیم 10 منوت یا 8 منوت میپزه بسیاری بد نیسته که سرخی بد میشوه باید دمخه تیلو رنگ شده بگیریم این دخوفکه اما ماشینم خیلی کدیم یک تا لیستی اودیل در یک تا کلون لیسته با برکتی میشوه که دو روز میخرن گودکو اینم ختمش بیان
ҳозир дар духовка мемонам ша варени ма ай ва шафтоли лучакай блендер қати задагем ша варенира джем шдаге павидло бори шумо метонем чи намуд варени дошта бошен дар болош бикнен лекин варени зардолу боша бо хубтарай инам духовкаи ма камтар саросима шуда иса вақти шом шидеста буд сырхтараки бад шуд шумо метонед бо барвақттар бигирен ҳамихел духовкаи одил як тарафша фақат сырх мекунад як тарафша хушрӯ сырх намекунад бояд ма хали топ додан гирам баъд хушрӯ ҳам маша як ҷоша сырх кунад ин ҳамихел тамошобиноҳо хай бо хушрӯ пухтагиай резонак ҳамихел муллоим хамирша дидем ду тақсим кадам якташа сах кадам майдатарша калонша мулоимак барои тагиш тунук кадам болошда сахтак тёрка шава тесташ агар сахтак шуремша тёркада хушрӯ мешавад сис боша намеша тёрка када ба ҳамун ҳисоб мо ним қисмша сахтак мешурем камтаракша бисёртарша дар лиз тунук мекунем анамхе бо хоҳиши дили хитон чӣ намуд маҳқул боша мебиренша чоркунҷаҳай ромбикай бо ба дили хитон оро медиҳенда тарелка ма саросима гирифтам ҷа ҳам гудакош дад доранд бениҳоят и пирога наз мебинанд камтарак айма сырхтар омад духовкада бояд ҳами тез тез ира нигоҳ кунӣ ки насӯза сырхи бад нашавад ба ҳар ҳол хай хушрӯ омада дӯстони азиз хоҳиши шумо буд ресепсионка кадам сиалафа ма шуштум тамошобинони азиз ҳозир реза мекунам дега мондагиам биринҷ ҷӯшидестай як пиёла биринҷ андохтам хеле ҷӯшид я даҳ минут ҷӯшид баъд дохтам ҳами сиалафоро реза када майда када дохтам ҳозир ҷӯшидестай қариб тайёр шуд ин ҳамиҷа бардоштам сиалафа бо чака бениҳоят ба мазза меравад як қисми сиалаф зиёдӣ буд гирифтам дар маразелник замороҷинӣ кадам майда реза кадам дар пакет бо ягон рӯзи дигар иншалло тайёр мекунам барое ки бисёри бад мекадам гудако намехӯрдан ҳайф мешуд ай ӯро як рӯзи дигар тайёр кунам бо нағзака гудако мехӯран ҳама каса хел дили одама намегирад хай ма худам нағз мебинам гудако хай майдаҳан хе алафи чизо ба намехоҳан хӯрдан тамошобинони азиз ма золаи самбусарам гирифтам ина равғаниш кадам равғани шедра илетара қатӣ равғани гов як ҷоя о кадама шакидамша баъд ма зардай бинед хеле золаш зардакай тесташда якта тихм дохтам ҳамун чи хеле ки самбусара золаша мегирифтам як дона тихми даф дохтам об намак орд камтарак ним қошиқча камтарак сода дар ҳамун нуки қошиқча сода баъд як дона тихм оби ширгарма хинаки бад набоша намхес золаи сахтакак мешурем тинак мекунем равғани гов шедра лета ма ира ҳози мегирам да як печонда ихел мемонам да резаш намекунам хали вай мепечоно мемонамаш барои чӣ ки нимихе да холодилник места ҳози ирӯз 11 майяй оли ду рӯз дига ба ида ҳастай и пешакӣ места ҳамихел баъд мекушом мебирам як рӯз пешда бо мемонам да холодилник баъд ҳамун рӯзи ида саҳариш ё шавда успед кадам мепазам ак иди калон мо да иҷа намекунем ҳая дастархон барои савоби ид мекунам тамошобинони азиз торт мепазам насиб када боша пага и влога ҳаракат мекунам имрӯз монтаж кунам пага канал да партом бо рецепти пироқати баъд паго бо давоми тортпазӣ барои шумо пешкаш мекунам видеоҳои рецептдор ки то ки шуморам ягон чи ёд гирем барои ид бупазем иҷа диққабатай тамошобинон ҳар фақат сеқабатию диққабатӣ мекардам ида фами диққабат кардам чӣ қа ҳамо ваёш хушрӯ мебиёяд қабат қабатҳои хушрӯй мебиёяд ки хай бо мебинен тарзи тайёр куниша бо камтар камтар сиёмка када мепартом иншалло дӯстони азиз ба ҳамин влога ба охир мерасонам дар паноҳи аллоҳ бошен то наворҳои оянда